оне ки бо ҷаҳду талош ва тадбирҳои мақомоти иҷроияи ҳокими давлатии шаҳри Хоруғ вазъи бозори марказии шаҳри Хоруғ беҳбудӣ ёфта истодааст, далели норад дорад. Барҳам додани савдо дар роҳи пиёдагард, ҳамшафати бозор ва бунёди силсила дӯконҳо ба тартиб дароварда шудани савдо дар гирду атроф бари на танҳо фурӯшандагон шароити мусоид фароҳам овард, балки харидорон низ имконият пайдо намуданд то дар муҳлати кӯтоҳтарин бесарфиёти иловагӣ дилхоҳ маҳсулотро дастрас намоянд. Гузашта аз он баргузории рӯзҳои санитарии гигиенӣ дар рӯзи шанбе ҳарафта вазъи беҳдоштии бозорро низ комилан тағйир дод. Боз порис пардаколи раис шаҳри Хоруғ мукармандони маркази назорат дар санитарии эпидемиологии шаҳри Хоруғ бо ҳамкории кормандони зидди сӯхтор ва шӯъбаи кӯрҳои дохила дар санаи 18 сентябри соли равон дар бозори марказии шаҳри Хоруғ корҳои безараргардониро ба анҷом расондем. инчунин дигар аз тарафи соҳибкорони инфиродие ки дар ҳудуди бозори марказии шаҳри Хоруғ кор ва фаъолият менамоянд ба савдо машғул ҳастанд, ҳар як соҳибкор бояд дар он нуқтаҳое ки маҳсулотро бароварда ба фурӯш мебарад бояд ҳама тоза ва озода нигоҳ доранд ва минбаъд ҳам ҳар моҳи як маротиба дар бозори марказии шаҳри Хоруғ рӯзи санитарӣ эълон карда шавад. дар ҷараёни поксозии кормандони қисми мустақили шаҳри Хоруғ хадамоти давлатии оташнишонии вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон бо истифода аз маводи безараркунандаи натри гипрохлорид тамоми ҳудуди бозорро поксозӣ намуда, дар ин иқдом онҳоро кормандони шӯъбаҳои дохилӣ дастгирӣ намуданд. Инчунин дигар савдогарон ба рӯбичин гирду атроф дӯконҳо ва нуқтаҳои савдо машғул гардида ҷиҳати таъмини қоидаҳои беҳдошти самгузор гардиданд. Мақомоти иҷроияи ҳокими давлатии шаҳри Хоруғ ният дорад то чунин иқдомотро барои беҳтар намудани фазои тиҷорат дар бозори асосии шаҳри Хоруғ дар оянда низ таъмин намояд. дар сурати дастгирӣ ёфтани ин мақсад аз ҷониби тоҷирон зоҳир намудани маданияти баланди шаҳрвандӣ метавонад ҳамагонро ба натиҷаҳои ниҳоӣ ноил гардонад. дар қаламрави вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон аллакай 5 мусобиқаи сатҳи ҷумҳуравӣ баргузор гардиданд. Имрӯз бошад мусобиқаи навбатӣ аз намуди бокс байни наврасони соли таваллудшон 2007-2008 дар вазнҳои аз 29 то 69 килограмм оғоз гардид ки он давоми 3 рӯз идома хоҳад дошт. маросими кушодашавии мусобиқа бо воридшавии варзишгарони наврас ба толори маҷмӯаи варзишӣ оғоз гардид. дар ин мусобиқа ду дастаи аз вилоятҳои хатлону вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон ва як дастаи аз шаҳри Душанбе ва вилояти Суғд бо теъдоди зиёда аз 100 нафар варзишгар иштирок мекунанд. Варзишгаронро бо кушодашавии мусобиқа намояндагони Кумитаи ҷумҳуравӣ ва раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят шодбош намуда аз ҷумла иброз доштанд ки баргузории мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуравӣ дар вилоят имконияти бештари рушди намудҳои гуногуни варзишро пеш меоварад. дастаи мизбон дар чунин мусобиқа метавонад теъдоди бештари варзишгаронро ба мусобиқа роҳ диҳад ва ин кор дар дарёфти чеҳраҳои нави варзишӣ мусоидати хуб мекунад. дар рафти маросими кушодашавии мусобиқа ҳамчунин ба ғолиби мусобиқаи байналмилалӣ аз намуди таеквондо ки чанди пеш дар Қазоқистон баргузор гардид Рухангез Аҳмадоваи Хурсол ва мураббияш Вафоназар Алиназаров ифтихорномаи раёсати кор бо ҷавонон ва варзиши вилоят тақдим гардид. баъди садо додани суруди миллӣ мусобиқа оғоз ёфт. аз сабқатҳои аввали мусобиқа маълум гардид ки боксиёни наврас ба ин мусобиқа омодагии комил диданд ва ҳар яке кӯшиш дошт ки маҳорати хуби варзишӣ нишон диҳад. ҳар яке аз варзишгарони наврас бо эҳсосоти кӯдакона ғолибият ё бохташро қабул мекарданд. бояд иброз дошт ки мураббиёни дастаи мизбон низ кӯшиш ба харҷ доданд ки ду дастаи мукаммалро омодаи ин мусобиқа намоянд то ки теъдоди ҳарчи бештари боксиён таҷрибаи хуби мусобиқавиро касб намоянд. аз баргузории мусобиқа дар шаҳру навоии гуногуни ҷумҳурӣ бошад варзишгарон хеле хушнуданд, чаро ки дар баробари иштирок дар мусобиқа имкон пайдо мекунанд ки аз минтақаҳои мухталифи кишвар дидан намоянд ва дӯстони нав пайдо кунанд. хат ба даври финалӣ гирифтам. ман хеле хурсандам ки ба шаҳри Хоруғ омадем. ман инҷо дӯстои нав пайдо кардам. хоҳиш мекунам ки ин хел мусобиқаҳо дар шаҳрҳои гуногун баргузор гардад. Меня зовут Фазилов Азам. Я двукратный чемпион Республики Таджикистан и
Сегодня я пробился в полуфинал, и я надеюсь, что я и в этот раз получу первое место. И я рад, что в Таджикистане, Республика Таджикистан, вот эти соревнования проводят в разных городах, в разных местностях, в Хароге, в Худжанде, в Душанбе. И здесь мы находим много разных друзей, это мы можем побывать в разных местах. И спасибо за это. И мы здесь находим опыт, мы можем больше боксировать, да, и больше получать опыта. Наш кругозор расширяется из-за этого, потому что мы бываем в разных городах Таджикистана. бартарияти баргузори мусобиқаҳо дар манотиқи мухталифро мураббиён низ хуб арзёбӣ менамоянд. давоми солҳои зиёд мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ бештар дар пойтахти кишвар баргузор мешуданд. ҳоло бошад харитаи баргузории мусобиқаҳо хеле фарохтар шудааст ки ин дар дарёфти чеҳраҳои нави варзишӣ мусоидати хуб мекунад. дим сол аст ки дар ин мусобиқа дар вилояти Бадахшон мегзарад. дар шаҳри Душанбе фақат ин мусобиқаҳо мегзашт ва аз ин роҳ хеле роҳ дур аст. вақте мо ба ин ҷо омадем, мо азоба дидем ки чӣ хел бачаҳо азоб мекашанд, чӣ хел раҳ безеб аст. барои ҳамин дар ин ҷо мондам. мо ҳам хеле хурсанд шудем ки ин дим сол аст мо омадем иштирок кардем. хеле сатҳи баланда ҷавонҳо рушд меёбанд ва ин бокс пеш меравад. мусобиқаи боксиёни наврас боз ду рӯзи дигар давом хоҳад ёфт ва ғолибони ҳар як вазн бо медалу ифтихорномаҳо қадрдонӣ мешаванд. дар чорабинӣ муовини раиси ноҳияи рӯшон чоршанбезода лайло баромад намуда қайд кард ки ҷавонони ноҳия дар рушди соҳаҳои иқтисодию иҷтимоии мамлакат саҳми борис доранд. иштироки ҷавонон дар бунёди иншооти азими мамлакат то хизмати содиқона дар сафи қувваҳои мусаллаҳ, ҳифзи сарҳади давлатӣ, суботу оромии давлат назаррас мебошад. дар як вақт роҷеи ба нақши ин қишри ҷомеа дар ҷалавгирӣ аз нашамандиву нашаҷалобӣ сухан гуфта зикр шуд ки ҳар як ҷавонро зарур аст ки зидди маводи нашадор мубориза барад ва зиракии сиёсиро аз даст надиҳад. сардори шӯъбаи пешгирии раёсати агентии назорати маводи нашадор дар вилоят ҳайдарзода гиб қайд кард ки ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон муомилоти ғайриқонунии маводи нашадорро бадбахтии тамоми башарият дониста мубориза бар зидди онро вазифаи тамоми ҷомеа ва давлатҳои ҷаҳон мешуморад. мутобиқи ҳисоботи омории вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии тоҷикистон дар давоми 6 моҳ зиёда аз 5000 нашаманд ба қайд гирифта шудааст ки аз инҳо 109 нафарро занон ташкил медиҳад. дар чорабинӣ сармутахассиси кор бо ҷавонони ноҳияи рӯшон ваколадори калони оперативии вазорати корҳои дохилӣ ва дигар кормандон баромад намуда қайд карда шуд ки мақсади асосии чорабинӣ баландбардоштани маърифати сиёсиву фарҳангии ҷавонон, ҳисси ватандӯстиву ватанпарастӣ мебошад. гуфта шуд ки дар ноҳияи рӯшон барои ҷавонон дар зарфи 30 соли истиқлолият шароитҳои зиёде фароҳам омада шуд ки имрӯз ҷавобан ба чунин ғамхориҳо ҳукумати мамлакат саъю талош бар он дорад ки илму ҳунарро бештар аз худ намоянд. зикр гардид ки дар ноҳияи рӯшон чандин иншооти хурду бузурги варзишӣ сохта мавриди истифода қарор дода шуд. айни замон дар ноҳия 4 варзишгоҳ, 1 клуби варзишии вастан, 33 майдонча ва 6 толори варзишӣ мавҷуд буда аз ҷониби федератсияи футболи ҷумҳурии тоҷикистон дар деҳаи вамар майдончаи варзишии хурд рӯзҳои наздик ба истифода дода мешавад. ман маҳмадризоева насиба варзишгари ноҳияи рӯшон аз намуди тенниси рӯймизӣ мебошам. дар бисёр мусобиқаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ, сатҳи ноҳиявӣ ва сатҳи иштирок карда сазовори ҷойҳои намоён гардидам. дар ин варзиш ман дар ноҳияи рӯшон машқ мекунам ва миннатдории худро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон мерасонам ки барои мо ҷавонон чунин шароитҳоро муҳайё сохтааст. ман толибу ғандӣ варзишгари ноҳияи рӯшон аз намуди тенниси рӯи миз мебошам. ما صلح و آرامی است که تاجیکستان عزیز ما در فضای صلح و آرامی قرار دارد و ما جوانان به واسطه در مسابقه های سطح ولایتی، سطح نوعی و همچنین در سطح جمهوری اشتراک نموده ایم و سزاوار جایهای نمایان گردیده ایم و تشکر زیاد به پرزیدنت کشورمان محترم امام علی رحمه میرسانم که برای ما جوانان چنین شرایط را مهیا کرده است. در جریان چوربینی از طرف ریاست اگنتی نظارت مواد نشادور نزد پرزیدنت جمهوری تاجیکستان به بعضی فعالان ناحیه افتخارنامه سپرده شد. چوربینی خاطرمان جریان گرفته با برآمد اهل فرهنگ ناحیه روشان انجام یافت.
در حاشیه تجلیل جشن 30مین سالگرد استقلالیت دولتی جمهوری تاجیکستان طبق همکاری‌های حکومت جمهوری تاجیکستان با شریکان رشد، ساختمان مؤسسه تحصیلات میانه عمومی رقم 5 به نام مهترشاه شاهنیازوی شهر خاروق به نقشه درآورده شده، آماده قبول خوانندگان گردانده شده، تحفه ارزشمند برای خوانندگان و آموزگاران ارزیابی می‌گردد. در برابر این بنای زمانوی باز تالار ورزشی نیز بنیاد می‌گردد که به طرح این موضع قبای تازه می‌بخشد. با مقصد به ترتیب درآوردن گرد و اطراف، تازه کردن محیط از پرتوها، ماموریت مکتب و خوانندگان به حشر برآمده موضع را پاکسازی نمودند. خوشبخت از آن هستیم که در دیار ما، در کشور ما صلح و آسایشتگی فرما است و ما مردم تاجیکستان، ما مردم بدخشان باید به این خوشبختی و این آسایشتگی شکر گوییم و آن را چون گوهر چشم نگاه داریم. امروز خوشبختانه ما آموزگاران، خوانندگان مؤسسه رقم 5 شهر خاروق در شنبگی که همه وقته هر شنبه در گرد مکتب ما میگذرانیم قرار داریم و در این شنبگی همه خوانندگان از صنف 5 سرکرده تا صنف 11 و این همچنین کلکتیو آموزگاران اشتراک دارند و ما در این شنبگی گرد و اطراف مکتب خود را تازه و آزاده می نماییم و این شنبگی ها البته در تمام شهر و در تمام مؤسسه ها امروز در تمام کارخانه ها یعنی پیش برده ایستاده‌اند و خوشبختی ما آموزگاران و ما خوانندگان مؤسسه رقم 5 دوچند زیاد است، چون ما در جشن 30مین سالگرد استقلالیت جمهوریمون صاحب مکتب خیلی زیبای زمانوی می‌گردیم. به گفته آموزگاران مؤسسه نامبرده، آنها هر روز شنبه چنین حشرها را دایر می‌نمایند و نه تنها گرد و اطراف مؤسسه را از پرتو تازه می‌کنند، بلکه قد راه اتومبیلگرد کوچه سیدمیر عبدالرحمنов را نیز از پرتوهای معیشی تازه می‌نمایند. ما خوانندگان صنف 1 دوم رقم 5 شهر خاروق هر روز به حشر برآمده گرد و اطراف مکتبمان را تازه می‌کنیم، زیرا گفتن تازگی گروی سلامتی است. مینداری خودمان را به پیشوای ملت میرسانیم که چونین مکتب را برای ما توفه کردند. ما کوشش میکنیم که هر روز شنبه گرد و اطراف مکتبمان را از پرتوها امین کنیم و زیرا گفتن تازگی گروی سلامتی است. چنین مناسبت نیک به تازگی محیط، برگزاری حشر و شنبگی ها به خاطر پاکسازی و تازه و آزاده نگاه داشتن مکان فعالیت و زیست باعث دستگیری بوده. باوری هست که چنین چاره‌بینی ها در منطقه های دیگر محله های شهر نیز دایر خواهند گشت.